салом алейкум, бо шумо ҳастам хухшинос Ширин Иброн ва тӯли рӯзҳо мешавад ки ба ман саволҳои бениҳоят зиёд мешаванд ки оиди гирифтани статуси гурезагӣ, яъне статус беженс, яъне ки зиёд инсонҳо мехоҳанд ки аз дигар давлатҳо ба Русия ҳамчун гуреза омада зиндагонӣ кунанд, кор кунанд. ба шумо фаҳмоданиам ки федерални закон аст, яъне ки қонун аст аз 19 феврали соли 1993 таҳти рақами 4528-1 ин қонун дар бораи гурезаҳо аст, гурезаҳое ки ба Русия ворид мешаванд, яъне дар бораи беженс аст. ҳаминро гуфтаниам ки саволҳо зиёд шуданд ва ман ба шумо мушаххас мефаҳмонам дар асоси қонун. ҳамаи видеоҳои ман дар асоси қонун мебошанд ва шумо метавонед ки видеоҳоро аз аввал то охир пурра гӯш кунед ва саволҳо бошад дар поёни видео дар комментария нависед, сари вақт ҳамон саволҳои худда ҷавоб мегиред. зиёд инсонҳо ба воситаи ватсап имо ба ман саволҳо доданд, паёмак сообщение равон карданд, занг заданд, пурсиданд, илтимос карданд ки ба онҳо ҷавоб диҳам. барои ҳамин ман илтимоси онҳоро ба инобат гирифтам, ҳамин видеоро кардам ки падилитса кунам, фиристонам ва шумо низ фиристонед, падилитса кунед, яъне дигарон бубинанду истифода баранд. яъне гуреза кист? гуреза нафаре ки дар асоси муноқишаҳои сиёсӣ, динӣ ё нафаре ки ба ватанаш баргашта рафта наметавонад, ана ҳамон гуреза мешавад. вай бояд чӣ хел ба Русия ояд? яъне зиёд саволҳо шуд ки мо статуси гурезагиро дар Русия чӣ хел гирем? вақте ки шумо ба ҳамон сарҳади Русия меоед, яъне ҳамаи шумо ҳуҷҷат доред, загранпаспорт доред, хати ЗАГС доред, шаҳодатномаи таваллуди кӯдакон дар даст, агар фарзандон дошта бошед, ҳамаи ҳуҷҷатҳо дар дасти шумо аст ва шумо бояд ки дар ҳамон сарҳад гузаштан мигратсиони карта мегиред. дар ҳамон мигратсиони карта ҳатман беженс нависта шавад, яъне гуреза нависта шавад. вақте мақсади омадани шуморо мепурсанд, шумо гӯед ки мо ҳамчун гуреза ба Русия омадаем ва дар ҳар як мигратсиони картаи ҳамон аҳли оилаи шумо бояд ки беженс гуреза навишта шавад. вақте ки гуреза навишта мешавад, ҳамроҳи паспорту ҳуҷҷатҳо гирифта ба кадом минтақаи Русия ки шумо меоед, дар ҳамон минтақа УВМ ҳаст, яъне ФМС ҳаст. аввал ФМС мегуфтанд, ҳозир УВМ мегӯянд. ба ҳамон УВМ муроҷиат мекунед. албатта ҳамаи ҳуҷҷатҳои шумо бояд тарҷума шуда бошад ба забони русӣ, яъне ки нуқтаҳои тарҷума зиёд аст, муроҷиат мекунед, онҳо тарҷума карда ба шумо медиҳанд ва ҳамаи ҳуҷҷатҳоро якбора месупоред, дар ҳамон УВМ ариза месупоред. УВМ ҳуҷҷатҳои шуморо мегирад, пурра месанҷад. агар дар ҳақиқат шумо гуреза бошед, ба шумо анамихел свидетельство о беженстве, манадинед ҳамин шаҳодатнома аст дар Федератсияи Русия барои гурезаҳо. вақте ҳуҷҷатҳои шуморо ки санҷид, паспорти оригинали шуморо, аслии паспорти шуморо, шиносномаи шуморо мегиранд ва ҳамин хел шаҳодатнома медиҳанд. дар ин шаҳодатнома сурати шумо мешавад, дар ин шаҳодатнома ҳатто ному насаби фарзандон мешаванд, агар фарзандони хурдсол бошанд. ва баъдан шаҳодатномаро ки гирифтед, дар қайд мемонед ва баъди дар қайд мондан шумо ҳуқуқ доред бе патент дар Русия кор кунед. бе патент аз шумо касе патент талаб кардан ҳуқуқ надорад. ғайри ин бе пул бояд ройгон табобат гиред. ғайри ин ба боғчаву мактаб фарзандони шумо низ бояд ки қабул карда шаванд дар асоси ан ҳамин шаҳодатнома. ғайр аз ин шаҳодатнома 3 сола дода мешавад ва ҳар як сол бояд шумо УВМ рафта худро аз қайд гузаронед. агар имконияти ба ватан баргаштани шумо шавад, ҳатман ин шаҳодатномаҳоро месупоред ва паспортҳо, шиносномаҳои худро мегиреду ба ватан меравед. агар мабодо рафтан нашавад, шумо мин баъд зиндагонӣ кардан дар Русия хоҳед, давом медиҳед, ҳуҷҷат мекунед ва зиндагонӣ мекунед. вақте ки хоҳед ки ҳамин видеои ман ба шумо ба тариқи автоматӣ раванд, марҳамат обуна шавед, подписат кунед. ҳамаи видеои ман дар асоси қонун ҳастанд. ман албатта дар асоси саволҳои мардум видео мекунам, худ аз худ видео намекунам, вақти зиёдатиам надорам. зиёд инсонҳо илтимос мекунанд, доимо занг мезананд, саволҳо медиҳам, баъд ман кӯшиш мекунам ки як видео кунам, то ки ба ҳамагон равад. агар хоҳед ки дигарон низ истифода баранд, ранги шумо муҳтоҷон зиёд ҳастанд, саволҳо медиҳанд, аммо ба саволҳои худ ҷавоб ёфта наметавонанд, ҳамин видеоро класс монед, лайк монед, то ки ба дигарон равад, видео равад, паҳн шавад, дигарон бинанду ба шумо савоб расад. ва ба ман лайку класс дар кор нест ҳеҷ вақт. ин лайку класс мондан видео паҳн мешавад. вақте видео паҳн шуд, дигарон инро мебинанд ва бисёр корғалтидаҳо аст ки инро истифода мебаранд. ва дар амони худованд бошед. марҳамат, хоҳед ки видеоҳои мана сари вақт бинед, обуна шавед, подписат кунед. саволҳо бошад, ҳатман дар комментария нависед. ман фақат дар комментария саволҳоро хонда тезтар ҷавоб мегардонам.
саломат бошед.